салом мухлисони сершумори бошгоҳи каталонӣ. Барселона бо агенти ҳамлагари Залцбург Карим Адеями трансфери ӯро муҳокима кардааст. ба худи Адеями ин трансфер писанд аст. Нимувизатгари Ливерпул Тиаго Алкантара барои гузаришаш ба Барселона зид нест, зеро ӯ худро дар Ливерпул хуб ҳис намекунад. Барселона се футболбози Челсиро таҳти назари худ қарор додааст барои трансфери оянда. Президенти Ла Лига Хави Ансу Фатиро бо Килиан Мбаппе муқоиса намуда, Фатиро зуртар гуфт. ҳама ин хабарҳо дар барномаи имрӯза. дӯстон, барои дастгириятон ҳазор раҳмат. агар ин видео 1500 лайк гирад, видеои навбатӣ ҷош да мебарояд. дар ягон ҷо позаи ёнбошро гирифта таксиаролу баланд гузоред ки давомаш шавқовар мегузарад. дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва аз ҳама муҳимаш бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди барстратежӣ. ин гуфтаҳо дахл доранд ба нафароне ки футболро хуб мефаҳманд. бозӣ кунед вале одат накунед. маълумоти бештар дар комментарияи ин видео. ҳуҷумкунандаи Залцбург Карим Адеями метавонад ки дастаи ҳозираашро тарк намояд. мувофиқи хабари рӯзноманигор Флориан Петтенберг, дастаи Барселона хоҳишманди трансфери футболбоз аст, зеро ба сармураббии нави Барса Хави ҳунари Адеями хеле писанд аст. агенти футболбоз аллакай бо роҳбарияти блауграниҳо дар алоқа аст ва якчанд ҳафта пеш барои музокироти трансфери Карим ба Барселона сафар дошт. Адеями шахсан худаш хоҳиши ба Барселона гузариш намуданро дорад ва дар мавсими имсолаи чемпионати Австрия дар 13 бозӣ 11 гол вориди дарвозаи рақибон кардааст. барои чемпионати Австрия бешубҳа ӯ нишонзани арзанда аст, вале сатҳи чемпионати Австрия аз Ла Лига фарқи калон дорад. бозии ӯро дар Лигаи чемпионҳо бо Волсбург мушоҳида карда будем. навиданаш бисёр олӣ аст, аммо дар бозиҳои муҳиму душвор бо топклубҳо омори гол заданаш хеле кам мегардад, вале инро ислоҳ карда мешавад, зеро ӯ ҳамагӣ 19 сола аст ва бо мурури замон сатҳи бозиашро ба талаботи Ла Лига ҷавобгӯ карда метавонад. аз трансферҳои афсонаие ки ба мо ваъда медиҳанд ҳадди аққал ҳаминаш амалишаванда аст. нимувизатгари Ливерпул Тиаго Алкантара дар роҳи баргаштанашро ба дастаи собиқаш Барселона то ҳол напӯшидааст. дар Ливерпул Алкантара дақиқаҳои заруриро дар бозиҳо соҳиб нест ва ҳамчун бозингари асосии даста истифода намешавад. бо ҳамин сабаб ӯ мехоҳад ки ба Барселона баргардад, зеро ӯ худро футболбози муҳим дар Ливерпул эҳсос намекунад. Ливерпул омода аст ки ба футболбоз иҷозаи дастаро тарк кардан диҳад, зеро ӯ дар 7 бозӣ ҳамагӣ 247 дақиқа майдондорӣ карда як партофти головар анҷом додаасту халос ва боз чанд ҳафта Тиаго бо сабаби ҷароҳат доштанаш дар бозиҳо иштирок намекард. варианти баргардонидани Алкантара танҳо бо ивази ягон футболбоз фоиданок аст. Ливерпул хоҳиши баргардонидани Филиппи Каутиноро дорад. Барселона низ барои баргардонидани Тиаго зид нест. агар Хави дигар ба Каутино боварӣ надошта бошад, зимистон метавонанд ки бе ягон маблағ бозингаронро иваз намоянд. дар сурати бо пул харидани Алкантара Барселона ҳатман зарар хоҳад дид, зеро ягон кафолат нест ки дар Барселона ӯ ҷароҳатҳои навбатӣ намебардорад. Барселона се бозингари Челсиро таҳти назорати худ қарор додааст. Кристиан Пулишич, Ҳаким Зиеш ва Ходсон Одои. Хави ҳамлагари нав ҷустуҷӯ дорад, зеро баргаштани Агюэро ҳоло маълум нест ва ба Люк де Йонг ӯ таоман эътимод надорад ва яке аз ин се бозингарро бояд ба иҷора бигирад. Пулишич нав аз ҷароҳати бардоштааш муолиҷа шудааст. аз моҳи январи соли 2019 то ин ҷорим Кристиан Пулишич 18 гол ба нишон расонида 14 партофти головар анҷом додааст. Ҳаким Зиеш ҳоло ягон натиҷаи назараш нишон надодааст. дар Челси ва дар 49 бозӣ ҳамагӣ 13 гол задааст. Хадсон Одои дар 109 бозӣ 14 гол зада 18 партофти головар анҷом додааст, вале бояд қайд кунем ки ӯ ҳамагӣ 21 сол дорад. ба фикри ман хуб мебуд ки аз байни ин бозингарон Ҳаким Зиешро ақаллан то охири мавсим ба иҷора гиранд. Президенти Ла Лига Хавиер Тебас бозингари ҷавони Барселона Ансу Фатиро бо ҳамлагари ПСЖ Килиан Мбаппе муқоиса намуда чунин гуфт: Ансу Фати дар бозиҳои охир нишон дод ки аз Килиан Мбаппе ягон зарра камӣ надорад ва шояд айни замон аз Мбаппе дида Фати зуртар аст, зеро ӯ баъди ҷароҳат бардоштану сиҳат шуданаш дар сатҳи олии худ қарор дорад, гуфт Хавиер Тебас. муқоиса кардани онҳо ҳоло маъно надорад, зеро Килиан Мбаппе аз Ансу Фати 3 сол калонтар аст. Мбаппе дар 18-солагиаш аллакай бозингари асосии Монако ва ПСЖ буд ва дар ҳайати тими қаҳрамонони ҷаҳон Фаронса низ ҳамлагари асосӣ маҳсуб мешуд. мутаассифона оғози карьераи Фати бо ҷароҳати вазнин алоқаманд шуд ва мо гуфта наметавонем ки Фати аз Мбаппе дида натиҷаҳои беҳтар нишон медод ё ин ки не. сурати Мбаппе кайҳонӣ аст, вале дар масъалаи гол задан ва аз камтарин фурсат истифода кардан
Ансу Фати беҳтар аст. Хавер Тебас маҷбур аст ки Фатиро таъриф кунад, зеро ӯ ягонаи ситораи ҷавону умедбахш барои ояндаи Ла Лига аст. Вале интизор мешавем ки баъди омадани Мбаппе ба Ла Лига Тебас чӣ мегуфта бошад. Шумо чӣ фикр доред дӯстон? Кадоме аз ин бозигарон беҳтаранд? Оё онҳо метавонанд ки дар оянда мисли Роналдо ва Месси байни худ рақобат кунанд? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. Ин барои ман хеле муҳим аст ки мухлисони Барса дар ин бора чӣ фикр доранд. Ба ҳамин тамом дӯстон, дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТВ-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.